ҳама бачаҳои тоҷик дар муваффақият ина мо дар ватанем чӣ хизмати аз тарафи мо меша бо мо ҳаракат мекунем дастмон то ҳамон ҷоида ҳастанд ба ҳамҷа бираса зиёда ай 10 шогирд чемпионати ҷаҳон задагиян бо чангкаратӣ шидагиян як хелаш дикаратӣ. Нурулло Алиев, Самандар Муродов охирон баромади худро нишон доданд. Чӣ фикр доред насшод ами маҳз греплинг? Дута положения академиш сар кунем, академиш абзор мекунем. Барои тамоми тоҷикони ҷаҳон, тоҷикони дар кулли ҷаҳон ҳастанд, фарқ надорад Тоҷикистон берун чӣ таманиёт доред? Ассалому алайкум дӯстони азиз. Агар шумо хоҳиши харидани телефонро доред, марҳамат, Мос Мобайл. Фарқаш не дар Душанбе ҳастед ё ки дар Москва, дар Федератсияи Россия, ё ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, Мос Мобайл телефонҳоро барои шумо бурда мерасонанд. Ассалому алайкум, кай Комил. Алайкум салом. Ба ман хабар аст яке аз беҳтарин мактабҳои БЖЖ дар Осиёи Марказӣ ин мактаби Тим Боймуродов аст. Каме нақл кунед чӣ хел шумо ҳамин мактаба сохтем? Вақти хунданӣ рафтем Дубай, ҳамҷа шинос шудем бо школаи бразилски ҷуҷитсо греплинг. Вақте ки мо мехондем як рӯзда дубора ҳаракат мекардем машқ кунем барои ки пашти ҳар мо мусобиқа буд, мусобиқаҳои калон мегузашт, чемпионати Осиё, чемпионати мир, ҳар сол мусобиқаҳои калон мегузашт. Мо ҳаракат мекардем ки баромад кунем, опыт гирем. Баъде ки уже уровень баландтар шуд, уже школаи Нагуэра гузаштем. Дар школаи Нагуэра ҳар моҳ аз ҳамин ҷаҳон номро якам меоварданд ки моро збор мегузаронданд. Мо ҳар моҳ машқҳои мо муддати 5-6 сол збор гузаштагия. Барои ҳамин аз ҳисоби ҳамин вақте ки Тоҷикистон омадем, ман хостам ки школаи хидматҳои кунам ва ҳамин школа бачаҳои тоҷика дар тамоми ҷаҳон бигем ки аз ҳамин намуд, именно аз намуди ҷуҷитсо ва греплинг раванд Тоҷикистонро муаррифӣ кунанд, ҷои аввала гиранд. Машаллоҳ. Ана шогирдои знаменитон ки чӣ хеле ҷоиза гирифтагиян? Зиёда ай 10 шогирд чемпионати ҷаҳон задагиян, бо чангкаратӣ шидагиян, як хелаш дикаратӣ. ҷияни худам Боймуродов Абубакр ки аввал катима буд дар Тоҷикистон ва 4 бор чемпиони ҷаҳон шидагия. Бачаҳо ҳастанд Суфиев Қосим 2 бор чемпиони ҷаҳон, Ҷаъфаров Хушдил чангкарата чемпиони Осиё, ай намуди бои бесфайла моз баромад мекунад 2-0 рафтаста. Баъд Абдураҳмони Баҳром дикара чемпиони ҷаҳон, ози Айёшо 17 сола Маҳмадализода Билолиддину, Маҳмадализода Самариддин акау додар ва ёзи Россия роӣ кардагем. Дар оҷа ҳам хондан, ҳам залои номер 1 дар машқ чемпиони ҷаҳон байни профессионалҳо шид то 18 солара. ҳоли Тоҷикистон дар хеле уровинда набуд, ози автоматически пурпур мегузашт, уровни баланда дар ҷуҷитсо. Ай чемпионати Осиё рафтем ба наздики чемпионати Осиёда ай пурпурниё ҷои якум гирифт ки хелои Тоҷикистон дар хеле уровин набуд. ҳозир ҳам бачаҳои мо ҳаракат кардастам, роӣ кардастам ки дар дигар давлатҳо уже парчама бардоранд, уровна нишон диҳанд. Ман академия намепурсам муборак шоед ана Шараф Давлатмуродов ҳар боре ки мепурсам дар бораи шумо бисёр ҳам ана гапҳои хуб мегӯянд, дар бораи маҳорати шумо бисёр гапҳои хуб мегӯянд. Шумо худтон мақсад ва нақша надоред ки дар оянда Тим Боймуродов ҳамчун як бренд берун аз кишвар бурен шавад? Ҳастам хеле мақсад. Мо нақшаҳои бисёр дорем нисбати бачаҳо, барои ки вақт шуда чӣ хеле ки ман дар вибр буд, ман метавонистам дигар давлатҳо дарам хидм баромад кунам, лекин ман гуфтам ки фарзанди тоҷик як кас, 10 кас, 20 кас ва зиёд бираванд, оврӯ гиранд. Ман омадам ҳаминҷа истодам ки ҳамин бачаҳоро пеш бар уровинда меам. Ман роӣ кардастам ки штоб ҳам масъалаи школа дар уҷа аввал муаррифӣ шавад, школа номуш бихезад, баъд уже оянда мо метавонем ки филиалҳои худро кушоему ва бачаҳои тоҷика дастгирӣ кунем дар дигар давлатҳо. Вообще мақсади гап ҳамин буд ки беғарз аз Тоҷикистон, яъне ки мактаби Боймуродов мактаби мисоли байналмилалӣ шавад, ҳам дар Ӯзбекистон, ҳам дар Қазоқистон, ҳам дар намедонам фикрам дар Федератсияи Русия. Бале, чӣ хеле ки ман гуфтам, ҳозир рафта баромад кардастиянд бачаҳо, уже школаро шинохтастиянд, уже капилкаи мо дар бисёр медал шидастае. Ҳамин сол вақте ки уже шинохтанд, мо метавонем ҳуй кунему, бачаҳоро ҷамъ кунем, уже кор пеш рава. Мо метавонем дар Россия, метавонем то Америкара школа ҳуй кунем, бачаҳои тоҷика дастгирӣ кунем, баромад кунанд оврӯи ватан. Имконият ҳастаем халӣ? Аз ҷо имконият мегирем? Имконият мо дар шидастае, ҳазорон бор шукр мекунем. Иқа ободия ҳар рӯз пешравӣ шидастае. Мо метавонем тамоми ҷаҳон раем баромад кунем, ягон мушкилӣ нестае. Файтерҳои тоҷик Нурулло Алиев, Самандар Муродов охирон баромади худро нишон доданд. Чӣ фикр доред насшод ами маҳз греплинг? Якташ
греплинги нағзаншон ва филма самандара Бале. аз дигар шуда трехугольник галти то қат кадан дута положения ай кадомиш сар кунем кадомиш обзор мекунем мо рост дига бина то ҳозира праздник дорем бачаҳо задан бисёр хирсан шудем бачаҳои мо то ҳозира бигем ки на ҳама да ҳайрате ки хеле уровнои баланд тоҷикои қавай рафтесиян масъалаи боёшона мо анализ кардем бачаҳо ка читем гап задем ай самандар мо стойкаи хеле аждар накардем замин хай мо медонистем барбаш зурай гарени ё бигем ки вай физически бо бахувваттар буд не ки зашод барба просто бозӣ карда ана нашод нурулло ака и бояй нафме намо мебурем греплинг баромад мекунем ҷуҷитсу баромад мекунем расшотона мегирем не ки дабой иногда намеша расшот гирифтан метавонӣ попадаться кунӣ барое ки уҷа универсалан ба ҳисоб правильно барои ҳами нурулло уровниш баландай уровни барбаш баландай бо ина бачаҳо меоянд зали мо ҳама вақт хирсандем ки бачаҳоро дастгирӣ кунем чизе ки мо мерасам масалан ҷуҷитсу греплингда ина дарои мо кушода ҳама вақт биёянд мо дастгирӣ мекунем масъалаи бойшон зур ҳеҷ вақт бои хеле бигем ки дар бои 100% тайёр намешӣ мебурои иногда травма иногда ягон психологический момент а то что буромадан то что духа нишондан то что победа кардан и ҳоли ҳамаён ку праздник ай дар тоҷикистон машоалло ана нигоҳ мекунем бисёр бачаҳои ҷавон имрӯз ё ки маҳз як вақте дамо галт мекунем ки бисёртар бачаҳои ҷавон имрӯз таъмин дошт бале а так ман гуфтам ки чи сборникҳо мебиёянд бале сборникози айсове ки нимуш пага чемпионати республикаи ҷуҷитсу мебурояд нимуш мусобиқа доранд имрӯз ваз кашида буданд баъд бисёруш гуфтум чӣ хел ки ман гуфтум рафтагиам ози ҳам хондан кати ҳам сбор кати ҳам ами масъалаи баромад кати роӣ кардагием шуна аями ҳисоби бисёртар молодёжае машоалло охирон савол барои тамоми тоҷикони ҷаҳон тоҷикои дар кулли ҷаҳон ҳастанд фарқ тоҷикистон я тоҷикистон берун чӣ таманниёт дорем ҳама бачаҳои тоҷик дар муваффақият ина мо дар ватанем чӣ хизмате аз тарафи мо мешавад бо мо ҳаракат мекунем дастмон то ҳамон ҷоида ҳастанд ба ҳамҷа бираса фақат мо дар сухан кунанд мо дар бар шунем беҳтарин раҳмат ҳазор раҳмат ака